раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода бо фаъолияти гармхонаи филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара аз наздик шинос шуда, бо баробари изҳори қаноатмандӣ аз ин иқдоми неки устодону донишҷӯён барои нигоҳубини маҳсулоти парваришшаванда ва истифодаи таҷрибаи пешқадам дар самти гармхонадорӣ ба онҳо тавсияҳои судманд дод. Шаҳрдор ҳамчунин якҷоя бо устодону донишҷӯён дар ҷамъоварии ҳосили лимӯ ширкат намуд. Гармхона дар ҳудуди донишгоҳ бунёд гардида, дар он зиёда аз 20 бих ниҳоли лимӯву мандарин ва сабзавоту растаниҳо парвариш карда мешаванд. Гулҳое ки дар инҷо парвариш меёбанд, барои зебо ва хуррамгардонии атрофи муассисаи таълимӣ истифода мешаванд. Дар филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон як парники замонавӣ сохта шуда, дар онҷо ниҳоли лимӯ парвариш карда мешавад. Зиёда аз 20 ниҳоли он тирамоҳи 2021 оварда шуда, онҳо шинонида шуданд ва имрӯз хеле ки шумо мебинед ҳосили он ба даст оварда шуда ва минбод мо дар назар дорем миқдори онҳоро боз ҳам зиёдтар кунем. Дар наздикӣ боз 180 палмаи дигар шинонида шудааст ки онҳо низ баъдан барои ободии гирду атрофи ҳудуди филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара истифода бурда хоҳанд шуд. тавре директори филиал номзади илмҳои иқтисодӣ Музаффар Холиқзода иброз дошт, дар баробари парвариши меваю сабзавот ва гулу дигар растаниҳо дар гармхона дарсҳои таҷрибавии донишҷӯён низ сурат мегирад, зеро ҳар зироат дар умури парвариш нозукиҳои худро дорад. аз ин хотир гармхонадориро илми ҷудогонаи муҳим меноманд. донистани нозукиҳои парваришу нигаҳдории лимӯ низ беҳад муфид аст. бояд зикр намуд ки гармхона дар таъмини ошхонаи донишгоҳ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ низ мусоидат менамояд.